даста хоб барои равшан, хоб барои исхата ва ин бозӣ нишон медиҳад ки тимҳо дар кадом вазн, дар кадом ҳолат ва боз дар назди вар чанд нафар қарор доранд бо роҳбарӣ. албатта ҳамин гуна бо ҳамин гуна тарҳ футболбозони дастаи равшан ворид сафар муқобили Иста Равшан чанд тағйирот ҳаст, вале дар ҳайати дастаи исхата аз ҳама ворид шудааст ки мебинем Иззатулло ситони мураббиёни дастаи исхата ба ин бозии сафарӣ ҳоло дар курсии эҳтиётӣ 6 футболбоз доранд. партоби хеле баландиу ба Шеридин Бобоев, идомаи ҳамлаи дастаи Равшан, паси Шеридин ба ҳамлавари ин тим, ҳоло имконият барои бозингари рақами 25. бубинед чӣ гуна олӣ ҳунарнамоӣ мекунад, зарба ва дарвозабони Исхата воқеан ҳам олӣ бозӣ идома дорад ва инҷо тӯбро бои ҳамлавари дастаи Равшан, тӯбро аз дарвозабон мегузаронад ва дастаи Равшан инҷо тӯбро гузаронид, аммо дарвозабон нарасид. бубинед бисёр олӣ ҳунарнамоӣ кард Кадойбоев, дастонашро гирифт ва паси бисёр хуби Шеридин Бобоев, имконият барои Азизбек Ҳаитов, аммо аянд вале омода буд мегузашт ё на, ин ҳам суоли асосӣ аст. ҳамлаи навбати дастаи Равшан аз канори майдон, бисёр бозии хуб, акнун пас медиҳад Азизбек Ҳаитов, вале касе нест зарбаро иҷро кунад, фурсат барои бозингар баланди Маркович ба Шеридин Бобоев, имконияти идома додани ҳамла барои футболбозони Равшан ҳаст. Партоби хеле баланд, зарба бо сар иҷро мешавад ва як футболбози бразилӣ буд Матеус таркини даста кард. ҳамлаи дастаи Равшан вале фурсат ҳаст ва биё таваҷҷӯҳ мекунем ба бозигузорӣ. таваҷҷӯҳ карда истоданд ба хати ҳимоя. ҳоло як ҳамлаи онҳо аз маркази майдон, имконияти зарбазанӣ ҷониби дарвозаи Гритсенко. Зимов партоби навбатиу хеле ҳам баланд ва инҷо зарба зада мешавад. туп дар дохили ҷаримаи Исхата берун гардид. идомаи ҳамлаи дастаи Равшан ва зарбаи Шеридин Бобоев. Дилшод Каримов, партоб ба ҷаримагоҳи дастаи Равшан ва боз ҳам зарбаи ирсоли туп хеле баланд. фурсат барои бозингарони Исхата, биё таваҷҷӯҳ мекунем. ҳоло зарба зада мешавад ва зарба зада шуд. Зарифов ҳунарнамоӣ мекунад. ҳоло идомаи ҳамлаи дастаи Исхата, пас бисёр хуб, зарба ҷониби дарвозаи Равшан. инҷо пас идомаи ҳамлаи Исхата, пас анҷом мешавад ба ҳамлаи навбати дастаи Исхата, фурсат барои ҳамлавари даста ва инҷо ҳам ҳамлагари дастаи Исхата худро дурӯғ ба замин ҳаво дод ё чизи яъне аз вайрон кардани қоидаи бозӣ, вале даст кашид. дақиқаи 70 ҳам паси сар мешавад. ҳисоб кушода нашудааст ва имконият буд барои Ҳайдар ба канори майдон. онҷо Акбарзода ҳаракатҳои ӯ, як ирсоли туп барои Гритсенко хеле душвор буд. партоб иҷро шуд ба ҷаримагоҳ. вазъияти хафнок ҳам ҳаст барои футболбозони дастаи Исхата. зарба зада мешавад, вале туп аз паҳлӯи дарвоза. таваҷҷӯҳ мекунем ба идомаи ҳамлаи дастаи Исхата. Акбарзода ва тири дарвоза кӯмак мекунад ба Равшан. як вазъияти хуби гозанӣ дар дақиқаи 76-уми рақобат ва ин дафъа Гритсенко аст. бозигарони Исхата бештар дар чанд дақиқаи охир кӯшиш доранд ки ҳамла кунанд ва обол як вазъияти бисёр хафнок барои Гритсенко. довар иҷоза медиҳад барои идомаи ҳамла. ҳамлаи футболбозони дастаи Равшан, дарвозабон тӯбро нигоҳ дошта натавонист. муборизаи Сунуф, муҳофизатгари дастаи Исхата бозӣ кард барои туп. ҳолат ба миён омада буд. хуб, ягон чиз нест. ишора мекунад Рустам Нурматов. партоби хеле баланд ва зарба зада мешавад аз ҷониби партоб ба ҷаримагоҳ ва бисёр хафнок буд барои Гритсенко. гузарад агар Равшан ба натиҷаи мусови расад. ҳоло партоб ба ҷаримагоҳ, имконият буд барои футболбозони Исхата. фурсати бисёр хуб ва туп берун шуд ва ҳамин тавр садои уштаки довар аз фарҷоми бозии даври сенизоми чемпионати мамлакат байни дастаҳои